ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб. имрӯз 4 феврали соли 2025 навор кардем барои шуморо навори хонаҳо тоқӣ тамошо кунен. хоб барои реклама муроҷиат бикунен. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар шумо роӣ кунен, рафта мақсад метавонед худмо рафта навор кунем ёки худтон роӣ кунен. видеонавори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем, бепосредник савдо карда бутем. имрӯза наворда ҳастай. дута хона аз Данғара роӣ кардан, якта хона аз Ҳисор роӣ кардан, як квартира аз Русия роӣ кардан ва хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ дар Хуҷанд, дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ. хуб хулас беҳтарин навор шид, тоқӣ тамошо кунен. Фақат ба хотири меҳнатҳои Саудо ТВ навор дар лайкҳоро бизанен ва дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. вано гуфтанам ба ҳар кас бовар карда сумам нагзаронен. ман хоната мехарам, хоната мефурӯшам, бовар накунед бача азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ва дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзавон. ма дар хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардам ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрез. ин хона дорои 7 сотих замин, 3 дар хона кардагиай. хулас нархшам арзонтар мондан ки савдо карда шавад ба зудӣ. мақсад камбуд дорем, камбудро ҳал кунем. наздикиша мега об ҳастай, свет дора, мактаб ҳастай, аптека ҳам дора мега. хона ҳамин ҳолат пеши роҳ дай. хулас нигоҳ кунед дӯстони азиз. хоб мақсад занг мезанем, аз номи канали Саудо ТВ салом мерасонем. нархша ҳозирашта гуфтанд ки 195 000 сомонӣ бимон. боз конкретни харидоро пайдо шава, агар камтару муомилаи сӯзам карда мешавад дӯстони азиз. ина марамат 195 000 сомонӣ. пашти гирду атроф маҳкам, 7 сотих, 3 хона занг бизанен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар Федератсияи Русия, Самарская област, город хоб Толятида қарор дорад. доминный этажа мега, лифтам дорад. хона дар 7 этаж, як комнатагай 31 метри квадратӣ. хоб ремонт замонавӣ хушрӯй кардагиай, об свет мушкил нестай. ба чизи чораш савдо карда мешавад. хоб ба сумми русӣ 2 миллион 700 000 рубл боз савдо карда мешавад. хонаҳои Тоҷикистон ба хонаҳои Русия разница дорад. ҳамин савол ба ҳамаи шумо. сабаби аслӣ дар чӣ боша ки дар Русия хонаҳо бениҳоят арзонанд, дар Тоҷикистон нархи наво беҳад қиматай. хоҳишаи ҳаматон, мақсад гапҳои ҳавоӣ дар кор нест. ҳамин гапа, ҳамин савола ҷавоб битен. нафарои ки намедонен комментарияро бихонед бародари азиз. одамои медонистаги ҷавоб ден. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Данғара, сентри Данғарада қарор дорад. яъне ки дар кӯчаи Кароматулло Қурбон ҳастай ки 6 сотих замин дорад, 5 дар хона кардагиай. хоб рақамҳои дастӣ WhatsApp шамонде, метавонед худотон занг бизанед. хонаҳо бо ремонтанд, чиқеле ки дар видео дидесен. документҳо сатвоизаҳай, об ва светш доимия мега. дар наздикиш мактаби миёна ҳастай, беморхона ҳастай. ба чизи чораш савдо карда мешавад хона. хоб боз муомилаи хубам дорад. ғайр аз ин мега дар назди дарвоза 4 сараи дига. мақсад хулас дорад дӯстон азиз. конкретни харидоро аз номи канали Саудо ТВ занг бизанен. ба тамоми чизи чораш хона бо нархи 360 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. аки хелаки худотон бо занг бизанен, может бе чизи чора ягон сум арзонтар кунанд, ё ки хулас адресҳои праша хоҳем бигиранд. агар
дар рақамҳои дастии ахираш 721 ёки рақамҳои ватсапшон 1686 охири номерӯшай. Ҳам як када занг бизанен, ҳамроҳиш чахчах кунен, хулас маълумоти пураша бигирен бачаҳои азиз. Наворда фақат лайкҳоро бизанен. Агар хоҳен ҳамин хонаҳо савдо шава, хонаҳо соҳибошона биёва, фақат чӣ кор мекунен? Як комментария беҳтарин наворда лайк мезанен. дӯстову бародарое ки хонахар ҳастанд, аз ҷумла аз Занғара роҳишон мекунен. иншоалло ваян соҳиби хонаҳо мешавад, ҳам якам савдо мекунад. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ боз дар ноҳияи Данғара дар 402. се хона 8 сотих замин. об светш мега доимиай. ҳами якам мега, манам мегум. мактаб балниса пеши хона дай мега. харидори аниқ боша, бо савдош мекунем. алишанӣ ҳаст, тарафҳои фархор боша. хоб ёки мақсад дар душанбе ҳам боша, мега шаҳрда бошам, болои сум метам. хона техпаспорт дора, қайди ҷамоатда мондагия хулас. конкретни харидоро занг бизанен. 165 000 сомонӣ мега. шумо дар 165 000 сом ҳамин хонае ки мақсад дар ҷои ободай харидорӣ карда метавонед дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бениҳоят нархаш арзонай дар шаҳри Душанбе. хоб соколни этаж Зарафшонда қарор дорад. як ҳуҷрага квартира дар соколни этаж бо нархи 195 000 сомонӣ савдо карда мешавад. соколни этаж ремонтоқ, мақсад ремонтдорам ҳастае, беремонтшам ҳастае, хулас оби гарм ҳастае. рӯ ба рӯи мега поликлиникаи 14 қарор дорад. хулас хона ҳами хонаи мебинен дар ҳамин ҳолат қарор дорад. харидории серьёзни рақамҳои 770 ахиршай бози занг бизанен, маслиҳат карда бигирен шав. баъдан дар ҳамун таги комментар ҳатман нависонед аз куҷо то чанд сума хона дар корай ва нафарое ки мақсад заминтон дар корай ёки аренда комна дар корай, дар комментария умуман нанависем бача азиз. дар ватсап мо нависонед, мо навори баъдна мақсад эълон мекунем кадоми дора худошон зангтон мезанад дӯстон. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин дар Душанбе дар назди Мошинбозор қарор дорад. об ҳавли духонага дар Мошинбозор фурӯхта мешавад. срочна масоҳати заминаш 3 сотихай мега. масоҳати хона 84 метри квадратӣ. хоб як ошиёна чихел мебинен. хулас замини назди ҳавлигиай суруға Мошинбозор деҳаи иттифоқ мактаб ҳастае. масъалаи мақсад светаш хоб лимитаи хуласи гап ов дорад. маълумоти пураша занг мезанем. 320 000 сомонӣ нархи хонаро меган. нафарое ки серьёзи харидорон акада занг занен, чахчах карда маъқул боша бигирен шав. замин, мошин, хона чизе боша барои фурӯши реклама кардан дар ватсап нависонед. фақат дар комментария нанависен ки бародар мо хона дорем, мо замин дорем. фақат дар ватсап рӯӣ кунен сураташон азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага масоҳати 4 сотих замин ноҳияи Рӯдакӣ Птитса фабрикада қарор дорад. срочна хона дар тарафи пости БДА Птитса фабрика Истиқлол 14 қарор дорад. 4 сотих об яъне ки 2-3 дар хона дорад. якташ кухни мебошад. хулас акиҷа дута гуфтам боҷа сета. якш кухняй дутайгаш хона будааст. аловхона, анҷомхона дорад дӯстон азиз. боғи пурмева ҳам дорад дӯстон азиз. хулас ин хонада чанд қапеш омадагиян, дарахтои мевадиҳандаам дорад. маълумоти пураша занг бизанен. документош мега ки 100% ҳастае. хонаи назди ҳавлигӣ бо нархи 310 000 сомонӣ. харидории серьёзин занг занед аз уми канали Савдо ТВ салом бирасонед бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар аввалин этаж 48 метри квадратӣ шаҳри Хуҷанд 32 микрорайонда қарор дорад. срочна дуҳуҷрага квартираи фурӯшӣ двухкомнатный 48 квадрат метр. фақат одамои серьёзни хараб мақсад занг бизанен.
چخیل میبینین ریمونتو فاسون خشرو زمانوی کردگی نرخشم اکه دو حجرگش نظر به یک حجرگه کم ترق خلاص خیلی قیمت ترکای 340,000 سومون نرخ همی کوارتیر میبینین 32 میکرورایونی شهر خوجند. خب سعودو تیوی از هر یک گوشه و کناری تاجیکستان خونه نوار میکنه. فکر نکنه که از وحدت میمونه و از حصار نمیمونه یا که از استراحت میمونه از خوجند نمیمونه. از همه اینجا دوستان عزیز ما در وقت روی کردن ای همه اینجا داریم. همین 44 نیم از اومناچی داریم. پلاس فکر نکنه ای جای همه جای تاجیکستان بچه عزیز. بیاگون چی روی کنه خونه هاتون خلاص ان شاء الله سعودو میشه. نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک حجره کوارتیر است که ایش هم در شهر خوجند. ششم اتاج 45 متر کوادراتی 8 میکرورایونی خوجند داخل دارد. 245,000 سومونی نرخی کوارتیر روزبرد عزیز. سروشنا سعودو میشه با نرخ 245,000 سومونی 8 میکرورایونی شهر خوجند. خب بیز لیفت میگه لیفت نداره میگه او خیلی دور دوستان عزیز. ریمونت چخیل ببینین نوای فاسون خشرو کردگی ششم اتاج 45 کوادرات متر. معلوماتی بیشترش اگر خواهیم بگیرین رقمای 9505 حوزی زنگ بزنین باز از سوی بیامی کوارتیر دسترس کنین. فقط لایک را بزنین در کانال پادپیسات کنین چی مول و محصولاتی فروش باشه روی کنین ما نواری بنده رکلام کرده برای آدمای خونه خر کوارتیر خر زمین خر پیشون میکنیم. فقط دوستان عزیز ادوشی دستگیری همین یک لایک به پلا بجخین گرانی خرسان میشن دوستان عزیز. نمره ما برای رکلام کردن ماشین زمین خونه کوارتیر چیزی باشه در واتساپ روی کنین رکلام کا فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که کامناتا میکوین کو خیلی ارنده کوارتیر ارنده کامناتا یا نفرایی که خونه هاتون ارنده میسپرین بارداری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسونین نوری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک را مونین ماکسیمال پادپیسات سکنین زنده و سربلند باشین دوستان عزیز.